чанде қабл шумо дар Москав консерт доштед. Чӣ гуна баргузор шуд? Бардоштҳо чӣ гунаанд аз он ҷо? консерте ки ҳафтаи пеш гузашт, ин ташаббуси худи мо буд. мо хостем барои сокинони Москав консерт баргузор кунем. пас аз муколамаҳои хеле душвор мо билохира дар клуби Алексей Козлов як толори хуб пайдо кардем. аммо бисёр мутаассифам ки тамошобинон дар толор бисёр кам буданд. намедонам ки рекламаи консерт кофӣ набуд ва ё мо ба ҷамъиятҳои тоҷикон дуруст кор накардем ки тамошобинон зиёд набуданд. аммо аз назари мусиқӣ ва ҳунари мусиқӣ ин яке аз консертҳои олие буд ки мо иҷро кардем. Дмитрий, шумо солҳост таронаҳои овозхонҳои тоҷикро бозхонӣ мекунед, бо сабки нав пешниҳод мекунед, дар дохил ва берун аз Тоҷикистон мухлисони худро доред. бархе аз фарҳангиёни тоҷик шуморо сафири фарҳангии тоҷикон дар Аврупо унвон карданд. оё сафорат ва ё вазорати фарҳанги Тоҷикистон ба шумо ягон кӯмаке мекунад? ман борҳо аз сафорат ва вазорати фарҳанги Тоҷикистон бевосита ва ё тавассути дӯстон дархости кӯмак карда будам, аммо боре ҳам посухе нагирифтам. бо сафири Тоҷикистон дар Беларус ки масъули кишварҳои назди Балтик аз ҷумла Латвия ҳаст суҳбат доштам. аммо тавре фаҳмидам сафорат ба мо кӯмаке карда наметавонад. ман интизор будам ки тӯли ин 10 соле ки бо мусиқии тоҷик сару кор дорам, касе ба мо таваҷҷӯҳ мекунад ва ақаллан аз ҷиҳати иттилоотӣ ба мо кӯмак мерасонад. аммо касе кӯмак накард. албатта ин мавзӯе барои андеша кардан аст. мешавад гуфт ки шуморо ҳоло як эҳсоси пушаймонӣ фаро гирифтааст? воқеан маро як эҳсоси яъс фаро гирифтааст ки он чизе мо мекунем ба касе дар кор нест. ҳаминак 10 сол мешавад мо довталабона ба мусиқии тоҷик хидмат мекунем. ҳоло ба марҳилае расидем ки бояд фаъолияти мо аз сӯи давлат дастгирӣ ёбад, чунки фаъолияти довталабонаи мо дигар наметавонад идома кунад, ё ки давлат ҳунари моро дастгирӣ мекунад ва ё мо корамонро дар ин самт мутаваққиф мекунем. ташаккур барои суҳбат.